Агар сифати суратҳои шумо анам хел бошад, бихоҳем, ки ба анам хел табдил шавад, ин видеоро то охир тамошо кунед. Бародари азиз, чӣ хеле ки фаҳмидем, дар ин видео нишонтон метавам, ки чӣ хел качество, сифати суратотона баланд кунем. Ира бо ёрии программаеро мекунем, ки взломанный версияш, версияш ки шикастагиан, мақсад, бесплатный шай, дар Телеграм канали ман ҳастай. Метавонед омада Телеграм канал скачать кунед, ссылка ш дар шапкаи профил, номаш Умедҷон Самиев. Ва ҳозир боша, биёен, мебинем, ки чӣ хел качество ро анамхе баланд кунем. Чӣ хеле гуфтум, барои скачать кардани программа медроем Телеграм канали ма, Самиев Умед мезанем, медроем, скачать мекунем ана ин файла. Ин файл взломанный версияи программае, тамоми функсияҳош кор мекунад. Ай Play Market ҳам метавонед ин программаро скачать кард, не ки дар уҷа, чӣ хеле ки аллакай фаҳмидед, взломанный версияш нест, бисёре аз функсияҳош мумкин ки кор накунад. Баъде ки скачать кардем, шидем, программаро установить мекунем, медроем, edit фото ро меҷиқем, суратмонро выбор мекунем. Чӣ хеле ки мебинед, качество и сурат хела ва хела пастай. Барои качество ша хуб кардан чӣ кор мекунем? Мо интихоб мекунем функсияи охиронгии ҳамин программаро, меҷиқем ҳамин функсияша ва се чор